барномаи суҳбати рӯз. салом бинандагони азиз ва дӯстдорони барномаҳои телевизиони Баҳористон. дар барномаи имрӯза роҷеъ ба COVID-19 ва роҳҳои пешгирӣ аз он суҳбат мекунем. ҳамсуҳбати мо ҳастанд духтур Сафовиддин Бобибеков. хуш омадед ба барномаи суҳбати рӯз. чуноне ки ба мо шумо маълум аст, аз моҳи декабри соли 2019 COVID-19 зиёда аз 210 давлати ҷаҳонро фаро гирифт ва имрӯз бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон гарчанде ки ба қайд гирифта нашудааст, роҳҳои пешгирӣ аз он миёни аҳолӣ пурзор карда шудааст. мехостем андешаи шуморо нахуст роҷеъ ба ин беморӣ шунида бошем. марҳамат. бемории COVID-19 яъне бемории сироятии вирусӣ будад, яъне ки тамоми ҷомеаи ҷаҳониро ба таҳлука овардааст. нишонаҳои ин беморӣ ҳароратбаландӣ, дард дар қафаси сина, сулфаи хушк ва каме балғам дар бемор ҳис карда мешавад. бояд ҳар як шахс худро ва аҳли оилаи худро бояд аз ин беморӣ муҳофизат кунад. пеш аз ҳама бояд ки гигиенаи шахсиро шаҳрвандони муҳтарам риоя кунанд, яъне ки шустани дастҳо пеш аз хӯрок ва баъди хӯрок, баъди қазои ҳоҷат ва баъди бо ҳайвон сару кор кардан. имрӯз дар марказҳои саломатӣ ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ пурзор карда шудааст. то ҷое ки мо маълумот дорем, акнун мехостем андешаи шуморо шунида бошем. то кадом андоза имрӯз шаҳрвандон риоя мекунанд гигиенаи шахсиро? хушбахтона имрӯз дар ҷумҳурии мо то ҳол ягон сирояти коронавирусӣ ба қайд гирифта нашудааст. мувофиқи нишондодҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ҳоло дар марказҳои саломатӣ аз тарафи табибони оилавӣ гардиши ҳавлигӣ нисбати дарёфти ҳароратбаландӣ ва ташкил кардани навбатдории шабона аз тарафи мутахассисон табибони оилавӣ ташкил карда шудааст. дар ҳолате ки мабодо дар хонаи ҳар як нафаре ки нисбати ин беморӣ чӣ хеле ки мо дар боло қайд карда гузаштем, мабодо агар ҳароратбаландӣ ё ки сулфаи хушк ё ки дард дар қафаси сина пайдо шавад, ҳатман духтури ё ки табиби оилавиро ба хона даъват кунад, худ ба марказ ё ки ба дигар беморхонаҳо ворид нашавад. истифодаи ниқоб то кадом андоза ба манфиати кор аст? ба хотири пешгирӣ аз ин беморӣ аст, бояд ки ниқоб дар давоми 2 соат истифода карда шавад, баъд аз он бар ягон зарфе ки рӯпӯш дорад бояд партофта шавад. бубинед ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари оне ки имрӯз дар дорухонаҳо ниқоб фурӯхта мешавад, ҳар як шахс бо ихтиёри худ барои худ ниқоб омода карда истодааст. фарқ дорад миёни ҳам? ниқоб бояд 5 қабатдока дар байн бояд пахта бошад, ниқобҳо безарар карда шуда бошад. ба худи ҳамон шахс ё ки ба шахсе ки мисол ниқоб мекашад ва як фоидаи барои нагузаштани ин вирус ками фоида мерасад. дар замоне ки масалан имрӯз дар гуфтем зиёда аз 210 давлат COVID-19 хуруҷ кард, дар ҷумҳурии Тоҷикистон як нав хуруҷи пневмония, бемории пневмония ба назар мерасад. чӣ рабт дорад миёни ҳам? бемории пневмонияро метавонад ҳам вирус ҳам бактерияҳо ба вуҷуд дорад. яъне мешавад пневмония воситаи вирус хати ё ки воситаи бактерия хати ҳар як шахсро метавонад гирифтори пневмония кунад. ҳар сол нисбати пневмония дар ҷумҳур фавт мешавад. гуфта намешавад ки ин аз бемории коронавирус фавтидааст ё ки аз пневмония аз бемории коронавирус аст. ҳаст тестҳои оҷилӣ, вақте ки бемор шуд бо мо тестҳои оҷилӣ муайян мекунанд ки дар ҳамин бемории коронавирус аст ё нест. ҳамин аниқ мекунад ки дар тамоми давлатҳои дунё инро истифода мекунад. саломат бошед. инҷо маълумоти оморӣ аст. мехоҳем ки онро ба сами бинандагон низ расонида бошем ки мувофиқи маълумоти агентии оморӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз бемориҳои узвҳои нафаскашӣ аз ҷумла пневмония дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2015 1798 нафар, соли 2016 1811 нафар, соли 2017 1335 нафар, соли 2018 1067 нафар ва дар соли 2019 1031 нафар фавтиданд ва гумон мекунам ки ин ҳам давоми ҳамон аст ки ҳамасола фавти шаҳрвандон фавт ва гирифторшавӣ ба ин беморӣ ҳаст ва ба қайд гирифта шудааст вобаста ба таъмини
марказҳои саломатӣ бо маводҳое ки дар ин давра истифода мешаванд. чӣ гуфтанӣ ҳаст? қариб ки дар ҳама марказҳои саломатӣ дар шаҳр, дар ҷумҳур оиди безараргардонии дастон қариб ки ҳар як беморе ки ворид мешавад, ҳар як шахсе ки ворид мешавад новобаста аз беморӣ ва ба кадом назди кадом духтур ворид мешавад, безараргардонии дастҳо, яъне ки бениқоб дар омадани онҳо ва малҳулҳои дезинфексионӣ таъмин шуданд ва иҷро карда мешавад. ҷиҳати боло бурдани иммунитети шаҳрвандон, чун таҷриба аз дигар давлатҳо ҳар нафаре ки иммунитети баланд дораду ғизои солим истеъмол мекунад, ҳамин бемориро нисбатан сабук бояд ки паси сар кунад. ин таҳлилҳо, ин мушоҳидаҳо аз давлатҳои дигар аст. акнун мехостем шумо суҳбат карда бошед, ин то кадом андоза ҳақиқат дорад? мардум дар ин вақт метавонад хӯрокҳои серғизо, яъне ки гӯшт, моҳӣ, яъне ки чӣ гӯем, сабзавот, меваҷот бисёртар истеъмол кунад ки аз меваҷоту сабзавот аз витаминҳо бой ҳастанд. дар ин маврид бояд истеъмол кунанд. саломат бошед. Ташаккур барои суҳбат. Бинандагони азиз, суҳбате доштем роҷеъ ба касалии COVID-19 ва роҳҳои пешгирӣ аз он. Бо такя ба Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ мо низ иттилоъ медиҳем ки хушбахтона то 24 апрели соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст, лекин дар баробари ин ҳамаи мо дастаҷамъона баҳри пешгирӣ аз ин беморӣ бояд пеш аз ҳама гигиенаи шахсии худро риоя кунем ва он нафароне ки имрӯз аз 65 боло ҳастанд бояд хонанишиниро ихтиёр кунанд ва боқӣ саломат бошед. хайр, то наздиктарин дидор. барномаи суҳбати рӯз